Не фуки сечка зубора. Не генератор чанд сум ака? Мотори инжектор Астра G инжектор. Пеш мотор биёрада. Функага. Ин ака бори вагон германский нархш тамоми запчастиша ҳаста. Ҳаста. Мотор, фар, дигар. Мотор, фар, капот, крил, багаж, фук, зубор, сиденикош, торпеда, рул, пул, ҳама чиз чораш. Мотори 1.6 Астра G. Я фарсункага. И чанд сум ака нархи чанд сум? Ин нархи 6000. То бо хай чӣ дора? Бо муомила яъне дора. Муомила дора, мақсад ки мебинем камтар шароитшам пас боша, мо ҳам одамгарӣ мекунем, мегзарем. Фукчои ФК-мон Астра F. Мошинои молодёжники ози ҳама мегиранд, чун хэтчбек, седан, караван, ҳамаи намуди рангш, кондиционердор, бе кондиционер, галогендор, бе галоген, ҳамаи намуди чизи чораш хати ҳаст. Ҳамин любой намуд цвет фақат ози иҷа ФК задагин. Салом алейкум бародарон, подписчикони канали Автолайф. Бародарон, ози морги мошино рафтестем. Бисёри бародарон, бисёри подписчикои канал хоҳиш карда буданд. Мерем нархҳои моторҳои Опела фақат, ана запчастоша дигар дигар чизое ки ҳамин ба Опел тааллуқ дорад, съёмка мекунем ай морги мошино, барои шуморо пешкаш мегардонем. Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикони канали Автолайф. Бо шумо ва дар хизмати шумо ҳастам ман Суҳроб. Бародаро, бисёри подписчикони канал, бисёри бародаро дар комментария ки нархҳои моторҳоро, запчастҳои мошиноро як видео кунем. Бародаро, оз мо бо морги мошино омадагем ва аз магазини Гранд Авто барои шуморо тамоми нархнавои запчастҳои мошиноро нишон метиҳем, тамошо мекунем. Албатта ки дастгириро фаромӯш намекунем ва ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Ва ногуфтанам онад ки нози бародармон соҳиби ҳамин магазин акаи Муҳсин ана оиди нархнавои запчастҳои мошин, моторай, дигар намуди запчастҳое ки ба шумо маъқул ҳастай, ана гап мезана. Хай бо худтон пурратар маълумот мегирем кадом намуди мотор ба шуморо маъқул ҳастай. Ҳамин ака хай гап мезана. Мерем. Ана тозо съёмка кабиё. Ина запса сар дода? Мотори инжектор Астра G инжектор. Пеш мотор биёрада. Функага. Ин ака бори вагон германский нархш 6500 то тамом чизе ки дар кор аст дастрас мекунем, метиҳем харидорда. И инжектор ака, не? О, мотори инжектор 6 фарсункага Астра G. Чӣ хеле бад ами оиди ами мотор худ чӣ мегӯ ами мотор чӣ хеле? Ака ҳама дами устод талаботи ами чира мегиранд инжектора, моторе ки мақсад ҳам гази евро 4 мешаваш, ҳамаи мақсад кашишиш баландай, баъд ғам наметиҳам, мақсад вақте ки ременчам кана клапанош намезана. Инжектора, не? О, инжектор. И баъд нархш чӣ қадар ака, чанд сум ай? Нархш ами 6500 да, ҳама чизи чораш ки дар кор аст харидор да, компютер, ҳама чиз чораш дастрас мекунем, метиҳемш. Хуб. Ина иш мотори 1.6 Астра G. Я фарсункага. Мотор омадаста? Манам чӣ биёяда? Рафтем. Ирам мотори беҳтарин ай, мотори вагон, ҳамаи боромон сад вагон ай, ягон камбудӣ надорад, 100% гарантиш хати. Иш то 3 моҳа бо муҳлат метиҳем ки ба ҳазур бигарда, ягон дефект бировард, вазрат, чӣ дарде ки пайдо кард, мо алиш мекунем, метиҳемш. И чанд сум ака нархи чанд сум? Ин нархи 6000. То бо хай чӣ дора? Бо муомила яъне дора. Муомила дора, мақсад ки мебинем камтар шароитшам пас боша, мо ҳам одамгарӣ мекунем, мегзарем. Ана мотори дигариш чи ака иш? Ина бо дорем мотори ДВД. Ин мотор чӣ да мешавад? Вектра да мешавад, Дути да мешавад, Зафира да мешавад, Астра G да мешавад. Ин мотори сепагӣ. И ДВД сепа, а? ДВД сеп. Ана бо дорем мотори 1616. 1616 тросакӣ. Ина бо дорем 1616 электроник. Иш ай чӣ фарқ дорад ака? Иш ина иш иш мақсад электросаки ай, троса. Иш электрони ай. Газиш фарқ мекунад. Гази иш электрони ай, ай иш электрони ай, иш тросаки ай. И ДВД сеп ака нархша чанд сум гуфтӣ? ДВД сеп ҳамаи чизу чораш то подушка то чизе ки дар кор мешавад 8000 ай. Сад ҳамаи камбудиҳое ки моторш дар кор мешавад то компютер то ҳамаи чизша 8000 да мегирем метиемаш. Бо дорем мотори 1816. Ҳам тросак ҳаста, ҳам электрониш. Инаи мотори 1816. Ин моторҳо Зафира да мешаванд ака. 1816 да мешаванд, ду тида мешавад ака. Ана бо мегзарем ба қисми жестянка. Инаи фукчои ФК-мон Астра Ф. Мошинои молодёжники ҳозир ҳама мегиранд, чун хэтчбек, седан, караван, ҳамаи намуди рангш, кондиционердор, бе кондиционер, галогендор, бе галоген, ҳамаи намуди чизу чораш хати ҳаст. Ҳамин любой намуд цвет фақат аз иҷа ФК задагим. Ё нархошро гуфта метавонӣ ака чиёра? Нархҳои ё мақсад агар ки комплект бигиранд 2,5-3 ҳазор ай. Тамоми чизи чораш хати. Бо отдельный фарои тап тозаи Карело дорем 300 сум то 250 сум метиҳем. Донаи фарша ки мақсад сӯхтагӣ набоша, оригинали тозааш. Ана иҷа обшивка дора, бамперш ҳаста, бо галогенош ҳаста, галогенош, кондиционерш ҳаста, радиатори овш ҳаста, ҳама чиз чораш қатишай. Бо иҷа запчасто бо чия иҷа? Запчаст ами мошини Астра Ф, Астра G, Астра H, Вектро, Вектра Б дорем, Вектра С дорем, Зафира А дорем, Зафира Б дорем, сечка дорем, чӣ дорем? Компрессор дорем. Ҳамин намуд мошино да тамоми запчастша ҳаста. Мотор, фар, дигар мотор, фар, капот, крил, багаж, фук, зубор, сиденикош, торпеда, рул, пул, ҳама чиз чораш ҳаст. Ина ошан як камтар гап мезан, яка бояд. Ина бо дорем пружинаи вагонӣ ака. Ина пружинаи хэтчбек ё вагонанд. Қоидавӣ. Комплектиш 680 сомон ака. Ёра. Бо дорем зои Астра G. Вагони тоза. Иш ай Зафира. Иш ай Зафира. Ай Зафираш 220 сомон комплектиш ака. Сад нархомон дастрасан барои ҳамин харидонро. Генератори сочка, генератори ФК, ҳама чиз чораш ҳаст ака. Не фуки сечка зубор ака. Не генератор чанд сум ака? Генератор сечка ака 500 сум, статорш 300 сум, генератори Астра G 180 сум, 160 сум. Хеле сар мешавад. Қоидавиш 260 сомон генератори Астра G, генератори ФК 300 сомон ака. Боз статро дорем, статро 160 сомон то 200 сомон статрои Опел. Иҷа ҳам қадар чи ай, дига ҳамаи чиз. Ҳамаи чиз чора дорем. Агар дар кор боша нархномаша пешниҳодтон мекунем, шумо каналтон дар партоен ака, чизе ки дар кор шид мақсад занг зана магазини Гранд Авто. Бардори нахайхтон диден магазина, ай нарх навои моторо дига намуди запчастое ки барои Опелора дар кор аста, дар ин магазин дастрас ай. Ана ин акай Мусин хай бохтон диден ки гап зад, маълумот дод оиди мотору нарх навошон дига намуди запчастои Опел. Ана аминадори худамро ба ҳамин бародар мерасонам, акай Мусин ки гапи моро рад накарданд ва иҷозат доданд ки мо ҳам съёмка кунем. Ана номро телефон та бугӯ агар ака бимонем барои чӣ хеле харидоро бисёрай. 909 4 0 79. Хоб, ман номрои бародарам мемонам, марҳамат. Адресош морги нами автоцентрай, магазини Гранавто, ана д этажа. Тамоми намуди запчастои Опел дар ҳамин магазин ҳастай. Ай номи канали Автолайф занг бизанен, бо барои шуморо арзонанд мешавад, бо муомилаани дора. Тамоми чизое ки дар ҳамин магазин ҳастай, яъне ки гарантия дода мешавад. Бародаро, хай, бо худтон диден запчастора. Ана худ бо ин ягон сухан дошта бошӣ барои бародару подписчико, бемонем, чӣ мешавад? Ай, иншолло, ҳамин мақсад мошиношон вайрон нашавад, мо мехоҳем. Хай, мабудо ягон чӣ шид, марҳамат кунанд. Муроҷиат кунанд, яъне ки муроҷиат кунанд, бо мо ҳам хафа намекунем клиентомона. Ай, гап нест, ака, саломат бошӣ. Ноумедшон ҳам намекунем. Майли, ака. Мо бирем бибинем, ахи чаро бигирем. Бра, биби мара занг мезанам. Барои 100 сум ту накихи. Не кардам арзон. 100 сум ҳеч нест, ман метавонам 100 сум мерам, охир ба ҳами камбағалӣ. Бира, та, бетхе. О, розӣ.